ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахтеҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш шумо мекунем. Мардони азиз, квартираҳо аз Душанбе, аз Қурған, аз Хуҷанд, аз Ваҳдат, аз Кӯлоб ва аз шаҳри Турсузода ҳастанд. Дӯстони азиз, ва заминҳои фурӯшам аз шаҳри Душанбе ёфтем, пешкаштон мекунем. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин дар кора мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ ё квартира ёки замин ёки мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номарои имо ватсап роӣ кунед. Дӯстони азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомону 34 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем дӯстони азиз, агар имконият дошта бошед, ҳам видеонавори моро дар имото ва дар дигар сайтҳото поделиться кунед. хеле миннатдор мешавем. рафтем. Якам хонаи фурӯшии навбатӣ дар ноҳияи Вашт қарор дорад, дар шаҳри Қурғонтепа, деҳаи Бағара. Дӯстони азиз, деҳаи Бағара 8 сотиқ замина 4 дар хона кардагия, ки хонаош временка дохтагӣ аст, сохтмонаш нопура, як камтар дигар ремонтш мондагӣ аст. дар дануш баня, ҳоҷатхона ҳамон дар барош кардагӣ аст, ки дар даруншона шикатруш кардагӣ, пешаш навес дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. хонара ҳамчун замин фурӯхтаест, яъне ки хонаошам ҳисоб накардida арзон фурӯхтаест. дӯстони азиз, обсветш ҳаст, рақамошон дар поёни видео. агар кадом метавонед харидор бошен, метавонед дигар маълумот чагирен. агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки замин ё квартира ёки мошини фурӯшӣ дошта бошен, хоҳед реклама кардан, дар номарои имо ватсап роӣ кунед. дар видеои оянда рекламаш мекунем. Дим хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, дар Ленинский район, дар повороти Ленинград гуфтагия, пеши Дарёобод. 1 сотиқ замин аст, дар хона временка кардагӣ аст, ки хонаора бардоштагия, фақат пӯшондан шикатруш мондагӣ аст. хона бо семинблок маҳкам аст, яъне гирча маҳкам кардагия. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаошам дар дурӯш кардагӣ аст. ҳоҷатошам 100% аст. фурӯхта мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. давозашам аст. кадоми харидори аниқа гуфтагия, бо савдо ҳам мекунем. ҷош ҷои нағз аст, обслуживош бе проблема аст. марҳамат дӯстони азиз, агар кадом метавонед ҳамин территория харидор мебошад, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша аз соҳибшон гирен. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавси, пеши зебошка гуфтагия, 65 микрорайон, пушти поликлиникаи 8 қарор дорад. духонага квартира ҳаст, дар 10 ошуна аст, доми 13 этажа. дӯстони азиз, 55 квадрати метр, обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс, кондитсионер, лифт, ҳамаш қоидави аст. хона ремонтам дорад, тавира барои зиндагӣ кардан, ҳоҷатош ҳамаш қоидави, сирош нафурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем. гуфтагия одамое ки конкретно харидор бошанд, гуфтагия бинай пеш маслиҳат мекунем срочная квартира. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, агар кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумот чагирен. лайкотонро дариқ надон, чӣ видеое ки чӣ хонае ки дар кора, дар комментариё нависед. мо дар видеои оянда дӯстон пешкаштон мекунем. раҳмат барои лайкҳои мондагитон. чорум хонаи фурӯшии навбатии мо дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Мирзо Турсузода, яъне ки Собиқ Нагорни сеюм ҳайкало. дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тавира, обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, 2 тага кладовка дорад ва 35 тага дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. дӯстони азиз, хона ҳам беҳтарин ремонт кардагӣ, барои зиндагӣ ҳамаи шароитош муҳайё кардагия, бе ягон камбудия, фақат меои зиндагӣ мекунӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки одамои харидори аниқ бошанд, рақамошон дар поёни видео. дӯстон метавонед дигар маълумот чагирен. агар шумо ҳамин хел хона дошта бошен, ё квартира ёки замин ёки ягон мошини фурӯшӣ, метавонед ки дар номарои имо ватсап роӣ кунед. мардони азиз, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. то охира тамошо кунед. заминҳои арзон ва хона ва квартираҳо дар ахирам ҳастанд. панҷум квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дӯстон, дар пойтахт, дар наздикии Корвон. 2 хонага квартира аст, дар 1 ошуна қарор дорад, 48 квадрати метр. метавонед ки документагам кунед. обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, шкаф, пардаҳои нав, ремонти беҳтаринам кардагия, термикс, ҳамин хел чизҳои зиндагӣ кардан ҳамашан дорад.
фурӯхта мешавад бо нархи 210,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. Гуфтагай кадоме ки одамои харидори аниқ бошанд занг зананд, дигар маълумоти пурраша метиҳанд. Дӯстони азиз, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада худтон пурсед. шашум хонаи фурӯшии навбатӣ. шашум хонаи фурӯшии навбатӣ мо хонаи замин дӯстони азиз дар шаҳри Бохтар қарор дорад. Дар совхоз Файзалӣ якум қарор дорад. Дӯстони азиз, 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардаги хонаҳо ремонти миёна доранд, барои зиндагӣ кардан мешавад. Ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом дар берун аст, об свечам аст, яъне ки верандам дорад, кухни, амборхонам кардаги аст, пешуш бо навесам дорад. Дӯстон, фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. Гуфтагай соҳибаш кадоме ки харидори аниқ бошад дар шаҳри Бохтар, совхози Файзалӣ якум. Агар шумо харидор бошед, метавонед ки дигар маълумотро занг зада аз соҳибшон пурсен. мо навора давом медиҳем. Дӯстони азиз, лайкотонро дарра надоред, чӣ хона ки дар комментар нависен, албатта мемонем. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар центраш қарор дорад ки рӯпарӯи магазини Анис қарор дорад. Як хонага квартира аст, дар 4 ошона қарор дорад. Квадраташ номаълум аст. Дӯстони азиз, квадраташа ба мо нагуфтиянд. обсидаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон аст. дар даруни хонаш фанер, телевизор, кондитсионер, термикс, ҳамин хел чиза, гулҳои ҳархелам дар қутиё ҳаст. хона ремонт дошт, нағз гуфтага барои зиндагӣ кардан 100%. ва дигар маълумотша дӯстон худтон занг задан мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ бо савдои хубам мешавад барои одамои харидори конкретнан. кадоме ки намехазага просто так занг назананд, гуфтага хоҳиш кардагиянд. рақамҳошон дар поёни видео. кадометон агар аниқ харидор бошед занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсӣ, дар Гулбута қарор дорад. 3 сотиқ замина бо фундаментошам рехтага. дӯстони азиз, нархаш 105,000 сомонӣ, яъне ки дар инҷа обши 6 сотиқ замина, нархаш 210,000 сомонӣ, не ки 3 сотиқам тақсим кардан мефурӯшем. гуфтага касе ки гира ҳамаша 210,000 сомонӣ бо савдо мешавад, касе ки нимша гирад 105,000 сомонӣ, яъне ки 3 сотиқ заминша қатиш метиҳанд. дар инҷа фундаментошо рехтаги аст, бо арзонам мекунем. гуфтага ҷош ҷои нағз, обсведош пастени аст, дар дуруни шаҳр қариб аст. дӯстони азиз, кадометон агар харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гирен. бисёр бардора аз шаҳри Душанбе замин мегӯянд. дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе замин нест, ёфт намешавад, яъне ки ҳамашон фақат хона ё ки дом шудесан. агар ки мо ёфтем, пешкаштон мекунем. марҳамат. наҳум замини фурӯшӣ. наҳум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар навҳияи ёвон, аниқтараш кадом маҳалла ё ки кӯча нагуфтиянд. 8 сотиқ замин дорад бо 3 дардгах хонам дохтагия ки хонаош ҳамаш қариб тайёр, фақат рангу бориш мондаги аст. дӯстони азиз, хона проектҳои нав кади кардагиян, ҳоҷатхона, ошхона ҳамашам ҳаста, гирдош маҳкамай. фурӯхта мешавад бо нархи 165,000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем. гуфтагиай ҷош ҷои нағз гуфтага ошхона ҳамаи проектоша каштага. як коридори дигарам дорад, навесам дорад. дӯстон, агар кадометон харидор бошед дар ин территория, бо арзон када мефурӯшем. гуфтага ин хонаро ҳамчун замин фурӯхтаем, яъне ки хонаш арзон меғалташ монда. дӯстон, агар кадометон дар ин территория харидор бошед, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша аз соҳибшон гиред. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатӣ мо дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Қоронтепа, пеши нотариуста қарор дорад, қариби Ҳоҷи Шариф, қариби Нихида. 2 хонага квартира аст, дар 4 ошона қарор дорад, 67 квадрати метр, обсведашта, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаста дар наздикиш, магазин, литсеи туркӣ ва мактаби даҳ аст ки садиқ, ҳамаш масҷид дар қарибиш аст. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ба мошин ҳам алиш мешавад. гуфтага бо Toyota Corolla 1 кати ё ки Corolla 3 кати. гуфтага ки болоиш бо пултиянд хай алиш мекунем. гуфтага рақамҳошон дар поёни видео. дӯстони азиз, агар кадометон ҳамин хел харидор бошед ё ки алиш кардани бошед, метавонед дар рақамҳои ҳамин ака занг зада вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. як бор дигар такрор шавад. дӯстони азиз, агар видеонавори мо дар имотон подлиса кунед, хела беҳтарин мешуд. раҳмат барои дастгиритон. 11ҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Хуҷанд, дар
маҳаллаи Сайҳун, яъне ки деҳаи Сайҳун, ҷамоати Сайҳун мешавад. 6 сотиқ замин дӯстони азиз, замини холӣ аст, фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад гуфтагаи соҳибшон. кадомтон агар ҳамин территория харидор бошед, метавонед дигар маълумот гиред. дар ҳамин ноҳияи Сайҳун беҳади бад арзон аст замин, ва намедонам ба кадом сабаб. хайхтон дигар маълумот мегиред. марҳамат. 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯши навбатии мо дӯстон дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. дар Регар, дар кадом район ё маҳалла нагуфтиям, дар ҳамон районош қарор дорад. як хонага квартира ҳаст, дар панҷум ошуна қарор дорад ки 42 квадрати метрай, об светаш ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, унитаз, ҳамин хел чуду адена кардагиай гуфтагиай. афсус ки як дона суратша партфтагиан. ҳуҷҷатош 100% гуфтага, ремонтчам қоидавӣ кардагиам мега соҳибош. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем гуфтага, муомилаам мекунем гуфтагаи соҳибшон. бардорем ки ай шаҳри Регар, ай Турсунзода пристадан ҳамин хел квартира. марҳамат, метавонед дигар маълумота гирем. 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон хонаи заминӣ аст, ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. дар райони Наврӯз гуфтагӣ аст. 3 сотиқ замин аст, дар хона кардагӣ тайёра, хонаи вераминка, ремонтшам кардагӣ беҳтарина, ҳамаш қоидавӣ аст. об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам дар дарунуш кардагӣ ҳастанд ки тайёрай барои зиндагӣ кардан, барои ҳамаш. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мекунем гуфтагиай. ҳуҷҷатош 100% тайёр аст, гирифта оформи кардан метавонем гуфтагиай. агар харидор бошен, рақамҳошон дар поёни видео, метавонед дигар маълумоти пурраша занг зада гирем. 14 квартираи фурӯшӣ. 14 квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Синоп қарор дорад дӯстони азиз. дар Зарафшонду як хонага квартира ҳаст, дар 11 ошуна қарор дорад ки 40 квадрати метр, ки метавонед ки документагам кунен. об светшам дар инҷа уже ҳаст, ҳамин хел проектша кашидагиан, лифт дорад, уже қариб як 30 нафар одам зиндагӣ кардеста мегӯянд соҳибшон дӯстони азиз. ремонтуш нокарда, коробкай. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад гуфтагиай, яъне ки муомилаи хубам мекунем. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед, метавонед ки дигар маълумоти пурраша занг зада гирем. 15 хонаи фурӯшӣ. 15 хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон хонаи замин аст, ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар лаби роҳ қарор дорад. полигон, ҳамин хел маълумот. 5 сотиқ замин аст, ки 14 хона кардагӣ аст. хона ремонти беҳтарин кардагӣ аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳамин хел кардагӣ аст. проектш аст, об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад гуфтага. як калидори дигар бо навесаш аст, ки дар тирезаҳои пластикӣ часпондагӣ аст. хона нав кардагиай, хонаи навсохта, ремонтшам нав кардагиай. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз. агар шумо харидор бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада дигар маълумоти пурраша гирен. шумо агар хонаи фурӯш дошта бошед, ё ки квартира, замин, мошин чизи фурӯшидем, дар номаро имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.